Ассалому алайкум бародаро, имрӯз дар бораи расходое ки барои далнабӯйишӣ шумо меоед, дар бораи ҳам расходо корот кам мефаҳмонамтона. Видеоро то ахира тамошо кунед. Дар Франсия, дар шаҳри Нантес, дар як посёлкаш омадагиам. Ҳаминҷа як видео кардам, як сайру гашт кардам худам. Камтара хунуктара каёд, як видеоча мекунем хотири шумо бародаро. Бародаро, расходое ки барои виза шумо меспорен, мисол Латвия ёки Литва фарқ надорад, визада меспорен барои далнабӯйишӣ омадан. Расходотон где-то плюс минус барои визада супоридан 10,000 сомон мешавад. Барои чӣ ки вақте ки шумо визада супорен, брон билет дар кор мешатона, страховка барои виза дар кор меша, нисудимост, справка ҷои кор, айбанк справка, то што дар шоти шумо 1000-1100 евро ҳаст. Мисол ҳамин справкаро бо шумо ҳама шаид апостол мекунен, перевод мекунен нотариально. Мақсад шумо агар дар Узбекистон супорен, раҳпилӣ када меоен Узбекистон, Ташкент, уҷада меспорен, визовский сбор где-то 160 евро мешава. Плюс минус ҳамаи ҳамира расходотона то раҳпилӣ то Узбекистон омадан рафтантона, ҳамаи ҳамира ман ҳисоб кардам, где-то 10,000 сомон мешава. То визатона дар дастон получат кардана 10,000 сомон мешава. Агар ки шуморо ягон бародар коротона пеш бара, агар ки агентое ки 600-800 ҳазор доллартона мегира коротона пеш мебара, уже то виза гирифтантона 20,000 сомон расход дорем. И 100%. Вақте ки шумо Литва спориданием барои ВНЖ, ҳозир фақат дар Тоҷикистон меспорем ВНЖ да. ҳозир ҳамин очирата где-то 300-400 то 500 доллара гирифтесиям. Фақат як очирате ки ту ВНЖ да меспорӣ. Плюс где-то ягон 5,000 сомони дигада расход дорӣ. 5-6,000 сомон мумкин зиёд. Хай фаҳмидем ки примерно чанқа расход ай. Ман ҳамаи ҳамин расходоро мисол ай пеши худам нагуфтаистам. Ҳами ҳамира дар куҷо чӣ ҳуҷҷат, ман просто ҳозир тез як видео мегум хунук хӯрдаистам, хунук шид. Да бародаро, справка несудимости, справка ҷои кор, так справка айбанк, то што дар шотон пул астай. Ҳамин ҳуҷҷатора баъд брон билет мекунен, страховка мекунен шумо барои визатон. Дига ҳуҷҷатое ки шумо ҷамъ мекунен, мисол меспорен, визовский сбора меспорен шумо пули визара ёки пули ВНЖра, где-то плюс минус ягон 10,000 сомон мешава. Ай 8 то 10,000 сомон пул надорен, сар накунен кора. Бисёри бачаҳо менависанд, мегӯям биё корта сар кунем, не ки пул надоранд. Мисол ин майм як информатсияи бепул шумо да метавон. Як ҷо справка гирӣ мери ёки тест-драйв спорӣ мери дар Душанбе, ҳамаи ин пулай расход мекунӣ. Берасход, бе ягон мақсад, бе ягон желани сахт наметонен шумо омада бародаро. Фикротона шурӯъ кунен, тайёритона бинен, камтарак ёд бигирен ҳай кардана фурара. Барои чӣ ки вақте ки ту вапше наметонӣ дар ҳаётот ҳай кардагӣ нести, шиштагӣ нести фурада, монанди ман, монанди дигар бародаро азоб мекашем вақте омадем. Стажёр намегирантона бисёри бачаҳо. Барои чӣ ки дар ҳаётот фура ҳай кардагӣ нести. Мисол ман намегирам стажёр. Барои чӣ? Барои чӣ ки ҳаётот фура ҳай кардагӣ нести, шиштагӣ нести. 24-23 тон борай дар фурада. Трассада минимум 80 ҳай кардести. 80-85. У қадар бор қатӣ. Ман чӣ хел туда боварӣ мекунам ки туда мошина метавон ту ҳай кунӣ. Аки иншааллоҳ ки бародари тоҷика проблема нестай мегирем. Шӯхӣ кардама? Не ки на самом деле намегирам дига. Ҳеҷ кас намегира. Барои фақат ҳамин борада камтарак проблемия. Ҳеҷ кас стажёр намегиратона. Морам намегирифтанд. Ман як моҳ қариб ждат кардагим. Ба гирифтанд ма стажёр, ба ёд гирифтам. Ҳамун хела ман фиреб кардам ки ман метавонам ҳай кардан. Барои ҳам бародаро, як моҳ минимум шумо бояд ки дар Тоҷикистон дастотона туғрӣ кунед. Омадем и фоидаи худтонай. Бародари худам дар Тоҷикистон пешай омаданаш ман медонам ки ҳам хеле проблемае дар иҷа. Қариб як моҳ, где-то як 3 ҳафта 4 ҳафта тарафи Афғонистон то границара мерафтанд, меомаданд, як бародари тоҷик хати дар ҳамун ёвон ай Семензавод бор мегирифт, то границаи Афғонистона мерафт. Мақсад акай раднои худам қатиш мешишт, ҳай мекардан, мерафтанд, ҳай мекардан, меомаданд. Дар Тоҷикистон ёд гирифт, ай Тоҷикистон омад, бе ягон стажировка, бе чӣ фурара гирифт, доданша,
мақсад тест-драйв аз даъват кард, фуро гирифт, одиночка биромад кор карисай. Алҳамдулиллоҳ ҳозирам кор карисай. Барои вай бародару шумо ёд бигирен, камтарак ёд бигирен, қин нестай, осонай. Ёд бигирен, баъд биёен. Так, дар бораи расходо фаҳмидем ки бародаро где-то плюс минус 10,000 сомон шумо дошта бошен, баъд метонем ки коротона сар кунем. Так, баъди визара гирифтем шумо да пли билет дар кор мешава. Где-то ай 300 то 400 долларай. Билет пли ки шумо мегирен ай Тоҷикистон то ҳами Европа, то Литва ёки Латвия омадана, где-то 300-400 долларай. Вақте ки шумо билета гирифтен, дар дастон минимум где-то 1000 евро бояд боша. Ай 1000 то 1300 еврора бояд боша. Ҳамоқа бисёр боша, ҳамоқа хубай ки иҷа ки омади ягон кас шумода қарз наметия. Мақсад иҷа хостел пли астай. Шумо код 95 бояд бихонен, пул битен. Шумо красни лицензия мегирен. Мақсад карта мекунен, сим карта мегирен. Корда биромаданда газ плита ёки ягон посуда, мисол адёл, болишт, пастел, ягон хӯрока мегирем пери времяда. Ёки хостелда шумо ҳар рӯз 8-10 евро метиҳен ки хоб кунен то дарсотон тамом шидана. Тишени як моҳ где-то шумо бояд бихонен, ёд бигирен кора. Мақсад правилора, код 95 ҳамин чизора шуморо меумзонанд. Барои аввал шумо вақти шумо мерава ҳамиқа. Барои шумода пул дар корае ки шумо иҷада битонен зиндагӣ карда, битонен мақсад барои ҳуҷҷатотон пардохт карда. Барои бародаро 10,000 агар дошта бошӣ, кора сар мекунӣ. Агар надошта бошӣ, лучши кора сар накун. Мақсад кора то мобайнша меёрӣ, дальше дига пул надорӣ, мешинӣ ждат мекунӣ. Менеҷер хатита гап мезана, мепурсад, яду бор мепурса, уже ты несерьёзно относиться мекунӣ, мегира хати дига ҳамкорира бас мекуна. Димбора обращаться мекунӣ, дига хати кор намекуна. Барои вай бародар 10,000 сомона ҷамъ кумон беста, баъд бисмилло бугу корта сар кун. Агар бе ягон посредник кора сар кунӣ ҳамиқа. Агар ягон посредник хати корота сар кунӣ, мисол аз 600 то 1000 доллар гирифтесиам барои ҳамин кор, 15,000 сомона ҷамъ кун, ба корта сар кун, ёки 20,000 сомона ҷамъ кун, ба корта сар кун. Общий расход то оили гирифтана где-то 30,000 сомон пултон меброяд. Барои чӣ ки нигоҳ кунед, 10,000 сомон то визара гирифтана расход мекунем, плюс билет мегирен меоен, плюс дар кисатон пул меорем. Плюс минус где-то ай 25 то 30,000 расход дорем. Агар ки шумо худтон самостоятельно. Бародаро, тичени чанд қадар мақсад мо метонем визара гирем, чанд моҳ мекаша. Ҳамин савол бисёри баъд ҳамин савола метиҳен. Ай 6 моҳ то 1 сола. Ай 6 моҳ то 1 сола шумо метонед соҳиби ё виза ёки ВНЖ шавед. Кадоме шуморо мега ки тичени 2 моҳ да 3 моҳ да 4 моҳ да 100% визата мегирӣ, дурӯғ мега. Барои чӣ ки хеле гап нестай. Вақте ки ҳуҷҷато ма фақат далнабойшикора дар назар дорум. Вақте ки шумо ҳуҷҷаторо пешниҳод мекунед, ҳаттон собеседование мегузаронанд, гап мезананд. Вақте ки ҳама мақсад гузаштен, тест-драйв меспорен, тест-драйва меспорен, видеора роӣ мекунанд ва ё рассмотрен мекунанд, где-то ягон 15-20 рӯз уже мегузара. Вақте ки ҳама гузашт, тра мега ки ҳуҷҷатота ҷамъ кун. Ту ҳуҷҷатота где-то 1 моҳ да 1 ним моҳ да ҷамъ кунӣ, агар ваям где-то 1 ним 2 моҳ да чита приглашению дига мақсад трудовой договору ҳамин чизота тайёр мекуна. Тичене ки вай ҳаму чизои тра тайёр мекуна, ту уже ҳуҷҷатои хита ай Тоҷикистон ҷамъ мекунӣ. Уже 3 моҳ шид. Ту бояд ки очират бигирӣ барои ҳуҷҷатора споридан. Очирати ту кай очират мегирӣ, я ҳеҷ кас гуфта наметавона. Кае ки окошка холӣ боша, мақсад очират боша, агар ту ҳамун вақта очират мумкин 1 моҳ пас, мумкин 2 моҳ пас очират бигирӣ. Вақте ки очирата гирифтӣ, мисол хайна груба мегирем 2 моҳ, уже 5 моҳ мешава. 2 моҳ пас вақти ту меояд ки ту супорӣ. Вақте ки супоридӣ, виза а 1 моҳ, агар ВНЖ боша где-то 4 моҳ, где-то средна мегирем 3 моҳ. 3 моҳа расчёт бигир. Уже 8 моҳ шид. Барои ҳавай бародаро, реални гуфтан дар кора, чизе ҳастай ҳамуро гуфтан дар кора. Даже бисёртар ҳисоб кардан дар кора, ҳамин расчёт гирифтан дар кор. Вақте ки муҳлати кам меган шумора ку, меган 2 моҳ 3 моҳ. баъд шумо пул дода ген кувайда. Мисол дил ҷигарша мехӯред. Чӣ бай наиқа гуфти ина хеле бисёри ҳастан, мақсад агентство ҳастан. Ман медонам ки одамои созанд, ки пули хушрӯ мегиранд. Бародароро ягон касша мисол ҳам хали ваъдои кам додагиай
коршон тинуд кардаги мақсад 8 моҳ 10 моҳ 1 сол мегӯянд ки вай мошенникаи моро ҳамхали фреб кард. Амиқа сол гуфт амиқа моҳ да гуфт не ки сол кашиди, гуфтам ҳамхали мошенник мегӯяша. На самом деле вай мошенник неста, просто шуморо ҳавасманд кардае ки тичени амиқа вақт да ман кори шуморо мекунам, не ки натонистай карда. Вайам надоиста карда мумкин ки кортон буд мешава амиқа вақт да, не ки нашида. дар бораи расход фаҳмидем ки чанд ха расходай. Дар бораи муҳлати виза гирифтантона фаҳмидем ки амиқа вақт да шумо виза мегирен ё ки венҷе мегирен. бародаро, видеоро тамошо кунед. Давоми видеода як посёлка даём дар ҳамин Франсия, шаҳри Нантезда. Просто як тамошо кунед, намегум тона чӣ хелиай. Бисёри бачаҳо да интереснияй ки қишлоқҳошон чӣ хелай, хонаҳошон чӣ хелай. Просто як тамошо кунед, шумо хел дак ман кинода мебинем ки ҳамхали хонаҳои старини, ҳамхали ҳаёту зиндагишон ҳамин хелай. Просто як бор тамошо кунед. Хайна меҳнат кардем дар ҳамин хунукӣ хунук хӯрда як видео кардем тона. Иншаллоҳ ки як лайк монен барои видео кардани ман. Кадоме лайк мемона, ма читад мекунем ки ҳама одамро раҳмат гуфтестай барои ҳамин меҳнатҳои кардагии ман. Мақсад ай лайк шумо ма дар ягон сум наметиҳам, просто видео паҳн шава, дигар бародаро бинанд. Фикротуна нависен дар комментария. Иншаллоҳ ки видеои дигарро интизор шавем. Бо дар бораи чӣ видео кардан дар корай нависен. Бо иншаллоҳ ки видео мекунем. Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон шава. Видеоро то охира тамошо кунед. Салому алайкум. Бародаро, ада як интерес нашидак да, ҳамин посёлка қишлоқшон да чӣ хел зиндагӣ мекунанд, хонаҳошон чӣ хелай. Гуфтам як тамошо кунем, шумо дам як видео карда нишон диҳем. Ёпем дуд биромади сари хона. Печкадай ба фикрам алло кардагиам. Нигоҳ кунед, интересна. Мисол дарои баланди 4 метра ё ки баландиш 2.5-3 метра надора хонаҳошон. Баъд деворошонро нигоҳ кунед чӣ хелай. Мақсад разница яъни хонаҳои ёро ба худмона чӣ кардестам, барои шумо дар видео карда нишон додестам. Деворошонро бинед, баланд нест. Бисёри хонаҳо гирди хонаҳошон дар ягон гулай, арчаишон ондагианд, вообще забор надора. Бисёрш просто ҳамин хел ҳуяй. Нагидем тараф дасти шафа нигоҳ кунед. Ҳеҷ нестай, просто ҳам хона мондагиай тамом. ҳамин посёлкаро ҳама ҷоша гаштума, видео кардагим. Баъд охир ҳамун видеое ки ҳозир шумо тамошо кардем, ҳам як прудай да, як ҷои боғчашонай, ҳаминҷа ҷои истироҳатшонай. Кӯдакошон хати бозӣ мекунанд, ҳаминҷа мешинанд. Ҳаминҷоро мешинанд. Як ҷои як посёлкаи майдан камон аст. бародаро, шумо нависен комментарияда ки шумо да интерес неа ҳамин видеое ки ман кардам. Мақсад ҳамин қишлоқшон да ман гаштам, видео кардистам, хонаҳошон чӣ хелай, раҳошон. Мардум нигоҳ кунед ки ягон одамро намебинӣ ки пиёда гаштаиста боша ҳаминҷода. Ҳамаи қафои корай. Мақсад хеле ман надидам ки ҳамин қишлоқҳо дар районҳои майдада ҳамхеле буда. Нигоҳ кунед, ҳамаи чизои старинишонай да, ягон новостройка надидам. Ҳамиқа гаштам, ягон новостройка надидам. Ҳамаш мақсад ҳам пешиноай. Ранг бор кардагиан, ягон ҷоша камтар ремонт кардагиан, ки ҳамун девораи пешинашон санг хати андохтагиан, кирпичҳои пешина хати маълумай да. Ҳамаш видеода намедонам чӣ хел омадеста. Ман худам пешидидам, ёра гуфтем может бит пешина, мумкин ҳамаша сохтиан, хуне дар ҳақиқат чизои пешина кунад. Ҳамин барои чӣ ё клед намекунанд архитектураи ҳамин пешинашон, мақсад айбай нарава гуфта, барои ҳамин мемонанд, местада ҳамин чизои қадимишона. Ҳатак возможност доранд ки шумо ё андозанд ба фикри ман хонаҳои чӣ хеле маҳбубаишона. Ҳамин чиз да омӯхта шуда. Нигоҳ ки ягон кас хонаш мисол хонаи як кас як каси дигарро зур нестай. Ҳама обично простой зиндагӣ мекунанд. Интересна ҳаёти ё. Тамошо кунем бародаро, то охира фикротуна нависен дар комментария.